манижа ай ҳавай распродажои мекарди ку распродажои бераҳмона дига надорӣ? Распродажа карде ҳамёро арзон кардӣ? ва чӣ хел нағз духтарако киртои фасон то 58 мешава материалак шақаб ва и материалаш тобистоная духтаро саб букаки хушру расветка дора бо 100 сомон духтаро 100 сомон доставка дорен доставка ҳастай марҳамат каседа дар кораи 100 сомонӣ омада аз ҷои манижа ана михе киртаакои фасона бо нархи дастрас харидорӣ кунен и кардиганам 100 сомон шед чӣ хел нағз духтарако 100 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои манижа рақамош ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар муроҷиат кунен ина марҳамат духтаро киртоора диден чӣ хел платишко фасонакан 100 сомон размеро ҳаст ишам 100 сомон белмандоя стилша бинен чӣ хушро маечни будай духтаро варианти тобистона и расветка дора и бо расветка дора духтаро нархои беҳтарин ишам 100 сомона якта мондагиянеким 100 сомон духтаро успед кунен тамом нашава ишам 100 сомон бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 7-ум 8-ум дарвоза дуюм қатор ишама лёни фасони 350 сомон аст 100 сомон шид духтаро успед кунен аксияҳои беҳтарин дар ҷои манижа пешниҳод шидагиай иқа киртат хушрувай спорт стил тобистоная материалаш сабукай паплинай иқа фасон духтагиай чанд пулаи 150 сомон аксия акция шидагиай 150 сомон марҳамат фурӯш дастай духтарако успед кунен 150 сомонӣ анам хебои расветка доштай диден паплинак хушру дух чанд фасоншам танадам биден чӣ хел аҷоиботай 150 сомон дар ҷои манижа духтаро доставка дора ина коричневшам будай ва цвети трендай ҳози и ҳам ҳамин цвета гирифтестай ҳастай ина марҳамат шушта мепӯшен духча бинен фасонша бинен чӣ хел хушрӯай танадам аҷоиботай размераш чӣ хелай манижа размерашон стандартай тақрибан то 60 мешавам рабин чӣ хел кушотаки фасонай 150 сомон ина болопӯшам аста кирта бар ин мепӯшен баъданаи моделам бинен идам 150 сомон чӣ хел нағз ҳамаш паплинои белмандояй духтарако шута мепӯшен моделҳои беҳад хушрӯ дар ҷои манижа аксия рафтестай 150 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилло бозор 8-ум дарвоза дуюм қатор ана ин моделам хушрӯ духтаро нигоҳ кунен шарфушкати ишам 150 сомон успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен инами дуюм қатори 8-ум дарвоза якум одам мешава манижа боварӣ дорам ба осонӣ пайдош мекунен лекин омада натонен духтарако нависен манижада доставкатон мекунад ана инора нигоҳ кунен ино пешакошон ишам 150 чӣ хел нағз духтаро пешакоша диден утюг омадагиай пешаш анам хел сангчадор аҷоиб танада хушрӯ меиста ина марҳамат қаду қомат беҳтарин вариант мешава ира бинен чӣ хел фасонакай нарх бошад аз ин ҳамаи цвето будай нарх 150 сомон рақамо ҳаст духтаро успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен духтаракои азиз манижа ҳамин буд двойкое ки успед накардем видео карданда гирифтаншона ҳамино будана ина бори нав омадай духтарако нигоҳ кунен двойка чанд сабукаки тобистона чанд расветкаи хушрӯ омадагиай ҷои манижада марҳамат биёен метавонен духтаро нигоҳ кунен киртаи баъзашон белмандояй остин дароз болош боша болопӯшакш бошад анам хел сабукаки шифонай аз болои дига киртаотонам мепӯшен хушрӯгиша бинен охи духча бинен фасонша бинен чӣ хел хушрӯай киртаи баъзаша диден остин дарози белмандо дигар чӣ катиам баъза бар ин мепӯшен холиам мепӯшен болопӯшам дига киртаотон кати мепӯшен и чанд пулай манижа 300 сомон ай бо медонен хуш хабар касе ки аз анами двойкачиҳо аз манижа харидорӣ мекунад ко як такпӯш ё ин ки ласина туҳфа мегира марҳамат ина успед накарда будем удаф навор кунем аллакай гирифта будан ами дури бозор дахудаш ҳозир омадай бори новинка дарама сразу омада шумода нишон додастам ки аз новинкаҳо қафо намонда омада харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 8-ум дарвоза дуюм қатор ҷои манижа духтаро рақамош ҳаст дар рӯи экран нависен маълумоти бештар аз худаш пайдо кунен омада наметонен нависенша доставкатон мекунад духтарако нигоҳ кунен иқои хушрӯчаяй марҳамат бори новинка дар ҷои манижа материалаш медонен паплин ипекаче як намуд мулоимай ранги пилагияй охи аҷоибот хушрӯай материалаш ина каседа дар корай размер дора
стандартай то 58-60 мешава. Дига цветош ҳам ҳастай стилиш беяд хушручай. Нигоҳ кунед духтаро, қисми болоро бинед дар чихи расветкои хушру дора. Размеро ҳаст, расветко ҳаст. Марамат кадо меда дар кора духтаро 300 сомона ҳам қа расветкош хушрувай. Ва медонед духтаро, касе аз икрта харидорӣ мекуна, манижа як так пӯшизанона ё ин ки як ласинаи фасон туҳфатон метия. Марамат духтарако пеши манижа биёин. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор. Ҳатман биёен. Ира бинен охи. Материал аз наздик ма шумода нишон дидим. Мулоимай ҳам хушрӯй аст ки шута мепӯшен хулос. Дӯстдорони стили оверсайз духтаракои хушрӯ стили мисол спорт стил ё ки оверсайз бисёриён аз мебинанд мепурсанд манижара бинен шумода двоикачаи чихи хушрӯ вардай. Ино чӣ боша материалош қа хушрӯчанд? Киртай базвишам лёнай. Киртай базвишам лёнай, анаи вайшам рубашкачашам диден аз болош мепӯшен лёнай сабука расветка дора. Ира бинен размераш чӣ хелай? Размераш стандарт то 54. Кирташ остин дароза ё остин калта? Кирташ остинаш на калтай бад нимостинаи кирташ нигоҳ кунед духтарако размеро то 56-54 мешава. Метавонен дархост кунен айчилааш сар мешава. Ира бинен аҷоиб хушрӯ ҳозик шоданд духтаро барои вай учу кадаги нест ай аҳамият надиҳен мана марамат беҳад иқара светкош фасонай чиша бинен чихе хушрӯ духтагия рубашкаш хулоса мана и цветчам аст ҳамаш фасонай бовар кунен духтарако беҳад сабука ки хушрӯвай нарх бошад. Диден реклама накада дафаш тамом шуда буд. Нархаш 250 сомон бо туҳфа метиҳен. Туҳфа метиҳен духтарако касе ки анами двойкача мехараку як такпӯш ё ин ки вай метиҳам ласина аз шумода туҳфа метиҳен духтарако бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор ҷои манижа рақамош ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Касе омада наметуна нависенша доставка мекунӣ доставка мекунанд. Хитон бинен духтаро борои новинкаи манижа ишаиш дахшру беҳад фасон и двойкаи нигоҳ кунед киртаи намхе хушрӯ дора бе ваямриментам мепӯшӣ баъд шарф дора катиш дига цветошам ҳастай то 54 размер дуруст мегира. Марамат духтаро ҳам хушрӯчаян бо медонен касе иёра мехараку як такпӯш ё ин ки ласина туҳфа мегира. Марҳамат метавонен манижада нависен доставкатон мекунанд ё ки биён расветкоша ден духтаро чихе хушрӯчай ягон ҷо рафтандаям беҳад варианти фасонай. Ира бинен 320 сомон каседа дар кор духтарако муроҷиат кунен беҳтарин вариант муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен нигоҳ кунен дар бору чихе бисёр дора манижа ҳамаи борош хушрӯвай. Инаи боло чандиян манижа кирто арганза 300 сомон арганзаи фасон ауна малина цвет кирта чӣ 250 чихе хушрӯа дар ҳақиқат ҳам борош фасон духтарои наишам бинен чихе хушрӯ 250 ё да туҳфа метӣ ина диден касе бо инора харид мекуна ку манижа туҳфатон метия. Бозори Корвон тарафи Тило бозор марамат биёен 8 дарвоза 2 қатор ҷои манижа ина қисман биненда чихе кирта бисёр дора кирта рубашка двойка чизе ки дар корай биёен манижа шумода овардагиай бо нархи дастрас инчунин бо туҳфаҳош. Духтаро хитон бинен чихе киртои фасон овардагиай манижа аҷоибот варианти беҳтаринай иҷа бо кори дастӣ рафтагиая. Ина диден духтаро остинашда пешакашда хулоса китфишда кори дастӣ рафтагиай двойкая и абманка киртая қа хушрӯвай духтаро нигоҳ кунен охи нархи 550 сомон буд акция шидай 399 сомона. Марамат ина каседа дар кор расветкои фасоне дора ки бо сабука ки тобистона духтаро материалашда гап нест. Ина каседа дар корай духтаракои азиз манижада нависен доставкатон кунан ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор нем 2 қатора саршавиштай хушрӯгиша бинен духтаро ина ягон ҷо рафтанда варианти аҷоибот фасон бо нархи дастрас баъд духтаро ира мехарен ку бо туҳфа дора туҳфаша манижа шумода пешниҳод мекуна. Марҳамат омада наметонен нависенша доставкатон куна хушрӯгиша диден духтаро дохили шаҳр беруни шаҳр ҳама ҷо доставка доранд. Инаи моделам хушрӯ ичам пулаяй
Yo 350 сомон. ин 350 сомон ишам туҳфа дора. Ана баъда наи моделҳои Дубайя диден духтаро. Дубайст ки аҷоибот ино паплиния на? Ба иношон паплинай. Баршам паплина. Ҳа, баршам паплинай ҳам ласиш ҳастаям паплиниш. Ё чанд пулиян? Yo 320 сомон. 320 сомон духтаро роҳатай. Дизайниш аҷоибот фасон. Ҳа, размери ира нагуфтем, ито чандай? Yo то 54 туғри мегирам. То 54 дуруст мегирад. Духтарако марҳамат, метавонед манижада муроҷиат кунед. Аи модело то чандай размер? Ай моделом то 54 туғри То мегирам. 54. Хулас биёед духтарако. Агар двойкаи фасон дар кортон бошад духтарако марҳамат пеши манижа биёед. Буракои навш омадай бинед чӣ хушручай аз ду тараф вай дорад разрез замочик хоҳем бе разрез меписанд хоҳем разрез дор. Хулас беҳад модели фасонаки хушрӯ курта почаяй. Нархш бошад чанд пулай? 300 сомон. Марҳамат паплинакаш оригинал. Ҳозир духтарако дига цветошам нишон метия. Шумо бинед расветкоша бинед чӣ расветкои фасонай. Марҳамат ина тиграм дора. Ира се расветка дора беҳад фасон. 4 дора уш як дона мондагиай. Касе успед кна марҳамат духтарако метавонен пеши манижа биёен харид кунен. Омадан наметонен бинависен дастафкатон мекуна. Размерош чӣ хелай? Размераш стандартен то 54. Шурока ҳаст. То 54 мешавад да размер. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои манижа духтаро биёен. Баъд ана хедвойкой топ век бисёриё присданку марҳамат в наличии омадагиай касе да нарасида буд ина марҳамат ҳастай биёен пеши манижа. Нархш чандай ёра? Нархш 250 сомон. 250 сомон. Ина диден духтаро чихе хушрӯча чихе фасонча ҳамаи цвето омадагиай 250 сомони ина муҳра дорак беҳадам фасонак. Духтаро касе бо аз манижа харид мекуна ку туҳфа мегирад духтаро марҳамат размеро ё чӣ хелай? Размераш То то 54. 54. Агар наворода хушрӯ надида бошен нависен расмошона мепартоянд. И тройкара фасониша диден хай духтарако нигоҳ кунен охи ҳамаш бори заказное барои шумо дар ҷои манижа. Духтаро бурук дора, туничка дора, баъд ай болоша нами хел кардиган дора. Кардиганша ҳамаи чикати мепӯшанд. Аҷоибот хушрӯй бо расветкоша намеген. Ира бинен чихе расветкош фасонай. Нархш боша чанд сомай? 320 сомон. 320 сомонай тройка духтаро лёная материалаш қафасон духтаро ира бинен марҳамат саб бука кардиганша ҳамаи киртотон кати мепӯшанд духтаро марҳамат. Ана и қадш бу дар розаи чапон буре фаҳмидед ин нархш чандай? 380 сомон. И 380 сомон лекин дар ҳақиқат ҳам зури зурай духтарако марҳамат дар кортон боша омада шумо ира харид мекунед бо соҳиби туҳфа мегарден аз ҷои манижа рақамошон ҳаст нависен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор марҳамат тройка двойка и хел чизакои необычни ҳамиқа бисёр овардагиа ира бинен иша бинен бо чихе хушрӯ тройка ая и чанд пулай? 280 сомон. Диден 280 сомон. Ё 320 сомон буда? Ё 320 сомон ва ё 280 сомон. Размеро чӣ хеле меояд? Размераш стандартен то 46. Шо то 56 то туғри мегирам. Ай 46 то 56 туғри мегирад ваёш размерош. Мана марҳамат двойка тройка и хушрӯве ки ҳеҷ ке надошта боша дар кортон боша пеши манижа биёен. Марҳамат духтарако нигоҳ кунед инҷа вариант бисёрай. Куртои фасонам бисёр дора. Эне курто чандай хушрӯ? Турецки стил 200 сомон. Ина марҳамат духтаро дар кортон боша манижада нависен сангои 3D гилош хел зинда буромадагиай. Ана тройкашам диден чихе фасонака иш чанд пулай? Қа материалш хушрӯвай. Ина 320 сомон дар ҳақиқат ҳам фасон буракош. Марҳамат духтаро муроҷиат кунен манижада нависен. Шумо ай харид мекунен як ласинаи фасон ё як такпӯши занона туҳфа мегирен. Шахсан мада ҳами қадар анами двойка маъқул шид духтаро бовар кунен аҷоибот ай двойкачааш марҳамат киртаи база дора ай болош болопӯш дора болопӯшакаш нигоҳ кунен ино паплинои белмандо оригиналои сахтаки турецкишан баъд нигоҳ кунен анами дилако ҳамаш вишивкаяй бо расветкоша намеген ҳам расветкош хушрӯчаяй марҳамат ина дар кортон боша боракои фасони необычни пеш манижа биёен боракои навовардагиай чанд пулай
алан ино манҷа 300 сомон бо касе аз ино харидорӣ мекуна туҳфа мегира. Размерашон чӣ хел боша? Стандарт то 56 дуруст мегира. Духтаро марҳамат нигоҳ кунед, охи кирташам фасонай, болопӯшам фасонай. Хулас модели аҷоибот хушрӯбай бо нархи дастрас. 300 сомонда шумо двоика мегирен. Баъзаш ҳам дига чизотон кати мепӯшен. Ана баъзаш паплинаки оригинала, мисол абайёи дубайски ам гирифтен, баъза ира мепӯшен роҳатай. Ана болопӯшам хушрӯбай дига киртовкати мепӯшен. Хулас беҳтарини беҳтаринҳо 300 сомон бо туҳфа дора. Доставка дора манижа. Духтаро биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза 2 қатор. Бороша як бора ки дига умумӣ карда нишонтим нигоҳ кунед. Киртои фасон дубайски двойко. Хулас ҳамаи чи платьёи хушрӯ, ҳамаи чи болопӯшо аз ами 100 сомон сар карда шумо кирта меёбен. То қиматаш ҳами 400 смая борот. Беҳтарин вариантҳоя ина биёен бо худтон бинен.